ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва харакҳои меҳрубонам, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед ва ирӯза видеои худмона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани самбусаҳои бо лаззати резона ва бо 4 тарз печонидани самбуса. Дар инҷа мо звола мегирем, звола монда об мегирем, намак, камакак рӯған ҳамроҳ мекунем. Зволаи сахтакак мегирем. Як чанд видео пештар ма самбуса дар канал монда будам. Боз ки тайёр кардам, хостам ки барои шумо навор кунам. И дафъа 4 намуди печонидани самбусаро нишон диҳам. Дар инҷа мехоҳам миннатдоригии хидма ба ҳар яки шумо бирасонам, барое ки мо 10,000 нафар шудем. Ин ҳама бо дастгирии шумоай. ҳазор раҳмати калон шумода ки шумо видеои моро тамошо мекунед, моро пайгирӣ мекунед. Миннатдорам аз ҳар яки шумоён. дирӯз мо 10,000 нафар шудем. бовар кунед, хеле хурсанд шудам. ма хурсанд аю мешавам ки шумо бовар мекунед, модаву подписатсия мекунед. фикр мекунам ки ай подписатсия кардагитон пушаймон намешавед ва умедворам ки то охир ҳамроҳи мо мемонед, моро пайгирӣ мекунед. фикр мекунам ки ғайри ягон видеоҳои фоиданок, ягон видеои беҳуда канали мо надора. фоиданок ҳам ҳаст дар канали мо. аз начи шумо подписатсия карден, ай фаҳмида мешавад ки шумо мода бовар карден. ҳазор раҳмати калон. подписчикое ки нав ба канал дохил шуден, хушомадед мегӯм ҳар яки шуморо. ҳамаи шуморо ман аз барои Аллоҳ дӯст медорам. подписчикои постояннем, подписчикое ки нав ба канал омаден, ҳаматонро дӯст медорам. мо аллакай як оила шудагем. оилаи мо то чанд рафта калон шудеста. инавози 10,000 нафар шудем. бо айра зиёд мешавем. ин ҳама бо дастгирии шумо мешавад. дастгирии шумо чие? дастгирии шумо ҳамие ки лайк мемонед, комментария менависед, фикрҳои худтона. ҳамин мешавад дастгирии шумо. дастгирии ай шумо пешравии ай мо. ҳамон қадар дастгирии зиёд шид дар видеоҳои мо ҳам тез мебирояд, ҳам видеоҳои беҳтару хубтар мебирояд. вақте ки мо мебинем шумо дастгирӣ мекунед, ман фикр мекунам ки значит ҳамин подписчико маро жда доранд, видеоҳои маро жда доранд. тез айқафои видеокунӣ мешавам, айқафои ягон чи тайёр кардан мешавам. дар инҷа бошад хоҳаракмон Саёҳатҷонро ба шумо шинос мекунам. Саёҳат Ниқаб блогер, ира бисёриҳои шумо мешиносен. Саёҳатҷон шуморо корда даъват мекунанд дар ширкати Фаберлик. ширкати Фаберлик бисёр маҳсулотҳои беҳтарин дорад. шумо метавонед ки просто магазинтонро алиш кунед, аз ширкати Фаберлик харид кунед. баъдан ин Саёҳатҷон чун ки блогер ҳастанд, шуморо дастгирӣ мекунанд, одам дар тактон регистратсия мекунанд. баъд анамихе розыгришҳо мондагианд. вақте шумо регистратсия шуден, соҳиби яке аз ҳамин тӯҳфаҳо мешавед. баъд ширкати Фаберлик худаш тӯҳфаи худшон мондагия, кадоми ягумшага мегзарад. ин ҳамин креме ки барои маршинкай, барои доғи рӯай, барои веснушкай, ҳамира шумода тӯҳфа мекунанд. баъд дар инҷа шумо ойликошонро мебинед. номерои рӯи экранда нависен. хоҳараки мо шумода ёрдам мекунанд, ба зинаҳои баланд бурда мерасонанд. Ассалом духтаро, ҳама каса нафсоз. Ина духтаро ма ойликома гирифтам аз компанияи Фаберлик. ойликои беҳтарина мегиред. шумоям команда кунед, камтарак ҳаракат кунед, меҳнат кунед, команда кунед ва ям чизои хонашона мехарад. айрои чизои хонашона хариданда компания анаме хел ойликои беҳтарина метиҳад. ман табарабарод намекунам духтаро. ман командам кати кор мекунам, команда ба кора ёд метиҳам ва ям ойлик ма мебироян ина. манам ҳам хел ойликои беҳтарина гирифтам. шумо боям насиб кунам хел ойликои беҳтарин аз компанияи Фаберлик. ба номерои рӯи экран буда нависен духтаро. Саёҳатҷон нозикиҳои кор дар ширкати Фаберлик шумода мефаҳмонанд. то директорӣ рафта расидантона шуморо дастгирӣ мекунанд. дар инҷа бошад зволаҳое ки мо сахтакак гирифта будем. ба муддати 20-25 дақиқа дам гирифт. то вақте ки мо фарша тайёр кардем, гӯшт реза кардем, пиёз реза кардем, анами зволаҳои мо дам гирифта. анакнун тунук мекунем, рӯған мекунем, гашта мепечонем. аз сабабе ки ҷои ма майда ҳай,
зуволаҳоро ман майдаҳак гирифтам. шумо метавонед ки як дона зувола бигирен ё ду дона бигирен, калон бигирен. агар ҷо дошта бошед метавонед ки зуволаи калон бигирен, кортон осонтар мешавад. дӯстони азиз, моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки шумо муборак бошад. моҳи шарифи рамазонам 18 рӯзуш гузашт. ина бигем ки 1 минута чӣ хеле гузашт нафаҳмида мондем. худо кунад ки намозу рӯзаи моро ба даргоҳш қабул кунад худованд. дар моҳи бузург, дар моҳи муборак ҳама он гуноҳое ки нофаҳмида анҷом додем худоҷон бубахшамонад. дӯстони беҳтарини ман, ҳар куҷо ки бошен, хоҳ дар ватан бошен, хоҳ аз ватан берун бошен, ҳар куҷо бошен, худованд нигаҳбонтон бошад. чӣ хеле ки дидаистен духтаро, зуволамона тунук кардам, якум зуволамона баъд руған кардистам. баъд озир савол мешавад ки шумо чӣ хеле руған кардистед. подписчикое ки нав ба канал омадагиян, урӯза видеое ки самбуса мондагим мумкин ки тамошо накарда бошанд. урӯза зуволае ки ман руған карда будам, ай ҳамун зиёдтӣ карда буд. руғани гов, қатъи руғани алейна якҷоя кардаги будам. ай ҳамун камтар зиёдтӣ кардагӣ буд. баъдан камтар ки будак, таплёни масла буд. ман ҳамура камтар гирифтам, ҳамроҳ кардам. бигем ки як 3 намуд руған якҷоя шудаги даҷа. хай хушрӯ омадаги таплёни қатъиам хушрӯ меомада. таплёни масла қатъи дар кадом распаковкаем банкаша нишон додагиам. даруш навистаги таплёни масла белорусский навистагиам хали. агар хоҳишмандо бошанд комментарияда бинависанд, бо хай руша хушрӯтар мехонам, бо менависам дар комментария. инаи дуюм зуволаро хай тунук кардам. хушрӯвак руған мешакам. ҳар се ҳамаи зуволаҳоро рӯи ҳам мепечонам. ина чӣ хеле ки дидем, дуюм зуволаро аллакай ман печондам. ҳозир навбати сеюм зувола мешавад. ина даҷа нигоҳ кунед. ира мемонам як тарафда. сеюм зуволаро мегирам, тунук мекунам. ман нимкола тунук карда дар уҷа монда будам, то ин ки и дигари зуволаро ки тунук мекунам, иш худша хеле ҳӯй дода беста мегумда, тунуккуниш қиинтар нашава гуфта, бароям нимкола тунук карда уҷа монда будам. ина сеюм зуволамонам тунук кардам, руған кардам, печондам. инам хел зуволаи мо тайёр шид. ҳозир метавонем ки бубурем шаб. ина даҷа як бигем ки размери муайянда ҳамаша якчен мебурем. ҳама вақт ҳамин зуволаро бурида нишден, як размери муайян қатъи бубурен. як таша ки буриден, ҳамаша ранги ҳамон бубурен. як размерда самбусаҳои мо хушрӯ мебиёянд ҳама вақт. ина қабатоша нигоҳ кунед чӣ хеле хушрӯ маълума. борам хеле наздик карда барои шумо нишон додам, то ин ки шумо бубинед. инам хелхай дар тарелка меҷиқамша мемонам. дар ҷа боша пиёзи мо аллакай реза кардаги, гӯштмонам реза кардаги, зуволаи самбусамонам тайёрай. ҳозир пиёза қатъи гӯшт якҷоя мекунам, мурч, зира ҳамроҳ мекунам, намак ҳамроҳ мекунам. баъдан сар мекунем тунук кардани зуволачаода, баъдан печонидани зуволачаода. дар рафти видео ҳамаи иро шумо мебинед. духтаро мехоҳам ки як комментарияро ҳамҷа шумода нақл кунам. 1 сол пеш дар канал ҳамин вақт замон буд, ҳамин рамазон буд, ман чагалда кардагим, подписчикои постоянним тамошо кардагиам. 1 сол пеш буд. нав дар ҳамун чагалда комментария омада ки чи ами чагалдака 1 солои бибима биби калоншон тайёр карда буд, ман хӯрда будам. дига чиз наёфтем ки дар каналтон бимонен.
ҳамин чагалдака тайёр карда монден, дига ҳеҷ чӣ наёфтен шумо. ҳамун нафаре ки ҳамин гапа навистагия вай тамошо кардагӣ нестае, ба фикрам канали мора дидагӣ нестае, ки мисол мо давҷа зиёда аз 200 видео дорем, ҳам давҷа торт пухтагем, давҷа рулет пухтагем, трайфл пухтагем, тайёр кардагем, чанд намуд чандборо самбусаҳо тайёр кардагем. Бигем ки як дунё чиз пухтагем, якта ҳамун чагалдак дар назари во тофта. Ҳамаи мегӯм ба чо кадай хай чагалдак ягон ҷои айбу изогӣ дошта боша, нафаҳмидум амира. Куш мо дар комментария бинависен ягон ҷои айбу изо шай ҳамия. Мега ки биби ман биби калонаш тайёр мекард, мо хӯрда будем. Ман фикр мекунам ки чизҳои қадимиро айнав зинда кардан и як фахрай, на ин ки айбу изо боша. Ако фикри ман ҳамия, фикри дигаронро намедонам. Агар хай духтаро то иҷаи видео ҳамроҳи мо бошен, агар ҳамира ку бинависен айбай уболай чӣ хелае ки ҳами комментарияро навистиян. Ман бовар кунед ҳеҷ чӣ нафаҳмидум. Чиз наёфтен дар каналтон бимонен, мегам. Охир 200 чандта видео ҳай. Барои 200 чандта видео тайёр кардан медонен чӣ қадар заҳмату чӣ қадар меҳнату қадар вақт рафтагиай ҳамхале. Баъд якта ҳамин комментария ки медуран ҳамхалӣ менависанд ку баъд одам беҳад чӣ мешавада, роҳафтода мешавад, ки қадар заҳмат мекашӣ. Як медурая 1 минут 1 секунда ҳамхе тра ҳамхе зиқ мекуна, мебуроя мерава. Бо ирам дар моҳи шарифи рамазон ягон кори бад накарда бошем мо. Инам хеле хай бо ҳаст нафарое ки дилашон сиёҳ ҳай, дилшон сиёҳ ҳай, ҳамхел чизо менависанд. Дар иҷа боша чӣ хеле ки дидем мо самбусаи тулпан печондем, хушрувак видео кардагием, нишон додагием. Дар иҷа боша инами бо як намуд тарзи дигааш ранги намедонам гул борӣ мешава, ришта қатӣ мебандем, баъд тайёр мешава, хушрӯ мешава. Боз тайёр шудагиша шумо мебинед. Уна тулпан тайёр кардам, бо ай иш тайёр кардам. Ози боша турецкий вай самбуса ҳастай ку анам хеле ишам хеле печондестам. Ина нигаҳ кунед чӣ хел самбусаҳои хушрӯ. барои шумо бо ҳам хелнавор кардам ки хай чӣ хеле барои ифтор яки самбуса карданӣ мешавен. Метавонед ки ба чанд ранг тайёр кунед. ҳамун лави дастархонам ки мебарӣ, ҳамун аҳли оилаам ки бинанд, хиёл мекунам ки чизи хушрӯро ҳама дӯст медорад. Ина дар иҷа ман ҳамаи самбусаакҳоро печондум. Вале бо мумкин бигем ки камай самбуса не барои оилаи мо нормал, не барои як ифтор бигем ки зиёдтиам ҳастай. Хӯрока мехӯрӣ, айболош ягонтаи самбуса мехӯрӣ, даже бо зиёдтиай. Инам хе як лист кардам ман. 4 намуд самбуса печондум. бовар кунед ҳар намуд мекунӣ бо ҳамун лави дастархонам ки мебарӣ ку хонагиҳо мебинанд хурсанд мешаванд ки барои мо заҳмат кашида ҳамхел тайёр кард гуфта. Ман нағз мебинам ҳамхел хушрӯ када. метавонед ки ҳамира як намуд тайёр кунӣ. ҳамаи маззаш як хелай, лекин ҳар хелаш фикр мекунам ки бо хушрӯтарай. ба шумо чӣ ҳол дорен духтаро дар ин рӯзои рамазонӣ? рамазона хушрувак гирифтаесен? Фикр мекунам ки рамазон дар як моҳи салқин омадагӣ на ташнагита мефаҳмӣ, на гушнагита мефаҳмӣ. Як минут мебинӣ ки ифтор шидак. кадоме ки хай гирифтак хуш ба ҳолаш рӯзара. барое ки рӯзоам хеле кӯтоҳе ҳаста ки як минут гузашта рафтеста. Кӣ мега ки ина 18 рӯзи рамазон гузаштак? ҳам хеле худат ба даҳат мегирӣ ки боварии худат намебиёяд ки 18 рӯзи рамазон гузашта бошад. Инами мегӣ ки ди наҳак тайёрӣ ба рамазон дидаиста будем ки ана рамазон мебиёяд, тайёрӣ бубинем.
خیال میکنی که دی نبود. یک وقت چیزلا را نگاه میکنی یا هش دسترت میزنه نگاه میکنی که یک نیمه رمضان گذشته رفته. ما هم خیلی کنجیتی سفید کردم و با سیادانه کردم. شما هرچی میخواین украшение کنین. این دیگه درنی دخوفکا خوش رو کده پخته استه و برای شما نوار کردم. نگاه کنین چه خیلی جوشیده استه. سوچنی خوش رو آمدگه. خمیرش خروستیش که وقتی که میشکنشه درونش سوچنیه. هم خیلی با مزهک اومده بود. باور کنین اهل اویله هم خرسند میشوند که اینا نگاه کنین چه خیلی سمبوسای ما خوش رو آمدن. اینا ای رشته قطع پیچاندگی ما نبینید. بعد رشته شا هوی کده گیرین دخترها. مالا که دیگه رشته شا کشوده گرفتگیم. اینم خیلی 4 نمودی سمبوسه تیار شد. چه میان نمود پیچاندن نگاه کنین 4 نمود سمبوسه با دیگر ایوخه. بیاد مزهش هم خوش رو بود. هم ریزونک بودک. تیار کنین چه خیلی که تیار کردم دخترها. یگان جوشه سکریت کدگی نیستم. همه شخص رو نشان دادگیم. بسیاریا در ویدیوهای دیگریم رحمت گفتن تیار کردین رنگی ما اومده. رحمت گفتن ما به نهایت خرسند شدم. مقصد ما هم همیه که یک کسی چی آموزه و ما رحمت بشنویم. دعای خوب بگیریم. اینا دیگه نگاه کنین چه خیلی خروستیش که باور کنین درنش با هم خیلی سوچنی اومدگه که ویدیوی ما هم به آخر رسید. خیر دخترات تا ویدیوی آینده.